Салом алайкум, тамошобинони канали YouTube, мухлисои ҳами территория YouTube. Шоу меган чӣ меган YouTube видео. Я видеоро дидам дар уҷа доди худо. Вай номи видео ҳамяе ки чихе барои чӣ ё ки чӣ ба навик батла да ленд бой дод. Чӣ ба бой дод, чихе бой дод. И кори ман нестай, не ки чӣ ба ҳами видео да ответ метам, барое ки уҷа да чистична мара касатса кардаги гапи дони худо. Хай биё агаре ҳамаша ай аввал ҳами варашит мекунем гуфтиам гапо чизи гузаштара. Якум ай вайш ки ай ҳами давраи катита ҳамкорӣ чанд вақт 1 сол ко ҳамкорӣ кардем, 1.5 сол ҳамкорӣ кардем. Ма миннатдории хидма хафа шидану субеста ма айта миннатдорум да ҳами давраи ҳамкоримон 100% буд. Ма айта даже бисёр чизҳоро ёд гирифтам. Ягон агар ту ай маам хафа бошӣ, ма айта умуман хафа нестам. И якумаш. Дуюмаш саволи бисёриё баъди ҳамун батл савол то ҳозирай вапроси туда-суда ки чӣ ба ҳамкорира кати рептиҷӣ бас кардӣ ё ки сирт кардан ё ки исуса. Якумаш ки ма ба фикри худам и доди худоам вай ма худам рафтам ай кор барое ки ҷан ҳамдигар нофаҳмиши байни маву доди худо. Агар хай ягон ҷуда гап шида боша ки сирм кардагиам, ну пӯсти сирм кардагиам. Сирм карда бошанам ответ да ирам ҳастай. Барое ки доди худо бизнесменай. Вай кати ҳамун одам ё кати ҳамун дар болои як проект то ҳамун дамера кор мекуна ки ҳамун чиз мезгара. Мақсад дар корай. Любой бизнесмен ҳамун чизеро савдо мекуна ки хадавояй меган ку да савдоай. Ҳамун чиза савдо мекуна. И ягон ҷои хафагарӣ нест. Ана ки мерасем ба нисбати вай ки ма навика кати ленд подсудит кардам в пользаи навик. Агар ма мехостам подсудит кунам батли навика ленда, ма тупа подсудит мекардамша. Тупа мегирифтам подсудит мекардамша. Чихе подсудит мекардам? Мисол хайна акай слим кати мовқасоз нест рафту омадам, ина ҳақназар устодум буд. Метонистам 1 рӯз пешай батл, 2 рӯз пешай батл, рӯзи батл пешай омадан. Просто мегуфтам ки дар раунда я бали зиёд в пользаи навик метем и всё. Инами чихеле ки ленд бирид, чихеле ки бирида рафт, ҳама хе навик мебрид лендау мерафт. Ҳо гап мешиди сусад, не ки всё так же бы утихла и ҳама хе мерафт ҳами чиз. Якумаш да агар ман подсудит мекардам. Не ки ман накардам подсудит. Ҳама имрӯз дар бораи ҳами гап мезана ки ма пушти навика гирифтам, ма пушти ҳама ёдаш бировард ки чихе якум бор навик кати шнапс батл карда буд. То қама мегуфтам ҳамунҷа ки навик натури да шнапс бой дода буд. И чизо медонам тез ёди одам мерава. Баъд также ҳама хер батлора бисёриёша. Дигариш шайх ту меги ки ма да батл да вақти микрофона мегирам мегум ки ира тоқа лирико мефаҳманд. И гапа дурӯғай. Барое ки ҳамун батла як бори дига бин ҳамун ҷое ки ма гап мезанам мегум акай Шаҳриёр гапша мегам, ман микрофона мегирам мегум ки мо лирикем, мо кати халқ кор кардан наметонем. Ҳамира хушу аҳамияте ма ҳамунҷа чӣ мегум. То што ҳо вай естественно ма ҳамунҷа дам гуфтагим ки ленд кати халқ кор карданаш зуртар буд. Навик ма ҳамақа гап мегум ки мо лирикем, кати халқ кор кардаву наметонем. Мо просто мегем гапмонову и всё. Ана ки нашуд ӯ гапе ту да анами гап шубҳа бурдай ки типа ма ягон чи уҷада барои ҳамин хотири сусу и ба как будто ту балои судя мондагиёро оглашад кардан наметонӣ ки чанд бал мондагиай ту ихали ҳуқуқ надорӣ. Агар ту ихали ҳуқуқ намедоштиву агар и чиз намебиромад,
хайна ту нагуфта ине ки одамоида ки ту боварӣ кардӣ ай ҳамо буромадаги ҳами гап ки дар ҳамун байн ай се кас именно мара судяи продажни гуфтану типа ма подсудид кардам, барое ки именно ма дуюм раунда 10-8 в пользаи навик дода будам. Ина ма мегӯм ма якум раунд 10 ҳардиш дода будам, дуюм раунд 10-8 в пользаи навик, барое ки ба фикри ман навик дуюм раунда зудтар буд. Дига судиҳо чӣ доданд чӣ надоданд ман медонам, не ки хай ира хитам медонӣ метавонӣ бугӯй. Нашод гапи ваед ки лирико андер и ҳардиш ячиай и чунчи амхали гуфтӣ. Раҳмат барои халқа фаҳмондан, не ки агар амхали бо фаҳмонданам гирӣ чӣ хеле ки реп дар Тоҷикистон сар шид и чӣ хеле ки уже 20-25 сол давом дора. Лирика андер понятияш дига чиай дар Тоҷикистон и ҳами чиз мемуна. Сад ты прафам бошӣ понятияи халқ и ты прекрасно медонӣ ки маънои гапи ма дар онҷа чӣ буд. Ҳо ман намедонистам лирика андер чиай, не ки ҳама фаҳмид ки мақсади ма чиай. Агар ҳами сад бугӯй лирика андер ҳардиш ячиай, не ки ҳами реп дар Тоҷикистон ҳами хеҷидон мешавад. Лирик андер яъне лирико и пацаное ки фақат ошиқӣ мехонану ғам задан типа ба андеро типа фақат мо корча занем, мо мошин дорем, куну шиштагия. Тамом. И чиза ты дига кадан наметонӣ. Неу ма хирсанд мешам агар ты бикунӣ ҳами чиза. Не ки и ҳами чиза. Барои ҳами хулосаи гап доди худо бародар, агар идов мисол бо ягон чизи дигада шубҳа бариву ягон мисол проблемаи дига шава нисбати ягон чизи дига, биё нахстараш мара даъват ки ман миём, ман нагла рӯи рост дар любой саволу хеле чизе медонам ҷавоб мегӯм. Ту медонӣ мара и хеле видео кадан са старанию ма дар ӯ одам шубҳа кардам исуси. Ман хиёл мекунам и несправедливия нисбати ма, барое ки ма то ҳозира ҳисоб мекунам ки ма хато баҳо додагӣ нестам. Мало то што ки ҳама хиёл мекунад ки ма хато баҳо додам, ман метавонам хали просто габрорам ки ӯ судиҳо хато баҳо доданд. Чӣ ба не? Чӣ ба ма да претензия мешава якум раунд ма ҳардиш да 10 додам вақте ки ленда техникаш зудтар буд, не ки ҳеҷ кас савол намешава чӣ ба дуюм раунд ҳама 10 додай дига судиҳо вақте ки навик ба гап зудтар буд. Чӣ ба? Барои ҳамин это моя правда, каждый видит то, что он хочет видеть. Боқӣ саломат боше. Инам ха гап доштум гуфтам тона до кого дошло, до кого не дошло, прошло. Саломат боше.